салому алайкум бародаро, хушомадтон бакунед. Ман марҳамат лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон бародарҷоно. Мана ме якоманда 15 сотиқ ҳавли фурӯшиша мудааст. Мана гирдаш пурра фундаменти девора рехта мондагӣ. дарахтои сортои нағз шишахурмоию бобоию мачалкаю намехе ниҳолаи навшнондагӣ қариб як 8 сола 10 сола шудагӣ ниҳолаи нағз. ин адресаш офтоббурӯ сеюм кӯча мегуфтааст, ҳама болош ёни белошан хона ин тарафи мана тарафи боло магисан дасти чапбанда не тарафи дасти ростангиш ҳама кӯчида омадагӣ. 20 метр поин маҳалли офтоббурӯи худаш. обаш ин ҷо ки биёд оби то вейшамай лучинскишами оби вейшамай земугат оби ма аҷо насоска гитам пафтиги ошунамай обашай 15 сотиқ бародаро. Мана номери телефон екарананда ҳай телефон мукудон қитишон бием малол ҳама шароиташу чизе гапа короша мефаҳмонанд мефаҳмитон. ин нарха 400 000 сомон бародаро бо савдо мешавад. ин 15 сотиқ 3 та маққи ҳисоби ҷош. мана ки гирад мана марҳамат екарана номери телефоншона қитишон суҳбат кунтон ҳама шароитша мефаҳмонанд. мана ҳамсояҳо мисол инҳо уҷа даврнок кӯчида омадагӣ. нарха 400 000 сомон бо савдо мешавад. бисёр нест камтар савдо мешавад. камутун телефон кунтон. мана болош кӯ мана манзари хушрӯ светош омадагӣ ҳамсоянда свето ҳай мана обашамай ҷои дарвозаи шинон ҷои дарвозаам пафта мондагӣ тайёр. мана хокашай ҳисоби муҳалла инҷа. мана гиринси хона ану пишти хона уҷа анамуҷа ҳавли инҷа бисом мешавад. илаваш мисол инҷа блокзадаги ҷо ин болош мисол 400 гирди хонаи пурра фундаменти рехта мондагӣ бародаро. раҳмат барои дастгирӣ.